Тими миллии футболи Тоҷикистон ба ду вохӯрии рафиқона бо якачинҳои Баҳрайн ва Амороти Муттаҳидаи Араб омодагӣ мебинад. Сармураббии тими миллии мутахассиси узбек Усмон Тошев ба ин ҷамъ омад 26 бозингар, аз он ҷумла 3 дарвозабон, 8 дифоъгар, 10 муҳофизатгар ва 5 ҳамлаварро даъват намудааст. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон чунин аст: дарвозабонҳо Рустам Ятимов Истиқлол, Шорух Қирғизбоев Локомотив Помир, Муриддин Ҳасанов Хуҷанд; дифоъгарон Давронҷон Эргашев Бунёдкор Узбекистон, Атам Назаров, Искандар Ҷалилов, Зоир Ҷурабоев Табрези, Давлатмир Ваҳдат Ҳанонов ҳама Истиқлол, Манучер Сафаров Локомотив Помир ва Алишер Барутов Хуҷанд; муҳофизатгарон Парвизҷон Умарбоев Локомотив Пловдиви Болгария, Эҳсони Панҷшанбе Навбаҳори Узбекистон, Комрон Турсунов Трауи Ҳиндустон, Амирбек Ҷурабоев, Муҳаммадҷон Раҳимов аз Истиқлол, Шервони Мамбачоев Клуби марказии варзиш Артиш, Абдулмумин Забиров Хуҷанд, Шарафҷон Солеҳов Файзканд ва Хуршед Абдуллоев Душанбе 83. Сармураббии тими миллии кишвар ба ҳайат чунин ҳамлаваронро даъват намудааст: Манучер Ҷалилов, Шериддин Бобоев, Рустам Соиров аз дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе, Тоҳир Маладустов Хуҷанд ва Ислом Зоиров аз Локомотив Помир. Тамринҳои мунтахаби кишвар дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе то 3 ноябр идома мекунад. Баъдан субҳи 4 ноябр ҳайат барои анҷом додани бозиҳои дӯстона ба шаҳри Дубай, Амороти Муттаҳидаи Араб сафар мекунанд. Тими миллӣ сараввал 7 ноябр бо миллипӯшони Баҳрайн ва 12 ноябр бо мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб дидор мекунад. Дар рӯзи дуюми ҷамъомади таълимиву тамринӣ мунтахаби Тоҷикистон дар Душанбе 2 тамрин гузаронд. Субҳ дар маркази варзишӣ ва фароғатии Спирит 55 ва пас аз нисфирӯзӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. Ёдовар мешавем, ки Парвизҷон Умарбоев, нимҳимоятгари дастаи Локомотив Пловдив, дар нахустин бозии дӯстона бо Баҳрайн иштирок карда наметавонад, зеро ӯ 8 ноябр ба ҳайат мепайвандад ва имкон дорад рӯзи 12 ноябр бо Амороти Муттаҳидаи Араб ба майдон барояд.